салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабаргузоришҳои давоми рӯз аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Валиҷон Шарифзода. Дар оғоз сархати хабарҳо. Сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон дар сохторҳои суди олӣ, суди олии иқтисодӣ, вазорати корҳои хориҷӣ ва мақомоти дигари давлатӣ тағйироти кадрӣ амалӣ намуданд. идомаи мулоқоти масъулин бо роҳбарият ва кормандони сохтору ташкилот ва муассисаҳои шаҳрии ноҳиявӣ дар доираи нишондодҳои паёми навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ. тақвияти корҳои хӯрамнамоӣ дар ноҳияи Шоҳмансур, идомаи шиноидаи ниҳолони ҳамеша сабзу ороишӣ ба хотири фароҳамсозии муҳити тозаи экологӣ. 12 январ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохторҳои суди олии иқтисодӣ, вазорати корҳои хориҷӣ ва мақомоти дигари давлатӣ тағйироти кадрӣ амалӣ намуданд. мутобиқи банди 8 моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бозхон намудани Кенҷазода Муҳаммад Ҷалолиддин ва Ғуломзода Сафарбек аз вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар сабаби ба охир расидани муҳлати ваколаташон, инчунин дар бораи интихоби Кенҷазода Муҳаммад Ҷалолиддин, Ғуломзода Сафарбек, Сафарзода Маҳинабону, Раҳмонзода Икром ба вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Нурализода Одил ба вазифаи судяи суди олии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон манзур гардиданд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раисони суди ноҳияҳои Сино, Шоҳмансур, Мурғоб, Шаҳристон, Вахш, Рашт, Ховалинг, Норак, Рудакӣ таъин карда шуданд. тағйироти кадрӣ ҳамчунин дар сатҳи муовинони раисони мақомоти судӣ, судяҳои судҳо ва судҳои иқтисодии вилоятҳои Хатлону Суғд, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои кишвар амалӣ гардид. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 3 нафар аз ҳисоби кадрҳои корузмуда ва дорои таҷрибаи кофӣ дар соҳаи дипломатия ба вазифаҳои муовинони вазири корҳои хориҷӣ таъин гардиданд. ҳамчунин муовини якум ва муовини директори маркази миллии қонунгузории назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якум ва муовини директори агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, директори муассисаи давлатии институти илмию таҳқиқотии сайёҳӣ ва соҳибкории донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ва раиси палатаи савдо ва саноати кишвар аз ҳисоби кадрҳои варзидаи ин соҳаҳо таъин гардиданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат онҳоро ба кору хизмати содиқонаю софдилона ва бо виҷдони пок ба нафъи давлат ва мардуми Тоҷикистон, таъмини адолати судӣ ва волояти қонун, ҳифзи манфиатҳои давлат ва шаҳрвандони кишвар, назорати беҳсозии сифати таълиму тарбияи насли наврас ва муаррифии шоисаи таърих ва фарҳангу ҳунари Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ ҳидоят намуданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод ва таъин намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Саидзода Гулбону Исуф аз вазифаи раиси суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод гардида, раиси суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Мирзозода Муҳаммад аз вазифаи раиси суди шаҳри Исфараи вилояти Суғд озод гардида, раиси суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе таъин карда шавад. ғарибшоҳзода Раҳимшоҳ Қиматшоҳ аз вазифаи муовини раиси суди иқтисодии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, раиси суди ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Карими Акбарали Раҷаб аз вазифаи раиси суди ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, раиси суди ноҳияи Шаҳристони вилояти Суғд таъин карда шавад. Назарзода Аҳлиддин Саид аз вазифаи судяи суди вилояти Хатлон озод гардида, раиси суди ноҳияи Вахши вилояти Хатлон таъин карда шавад. Наимзода Фарҳод Абдулғаффор аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон озод гардида, раиси суди ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон таъин карда шавад. Ҳамдамзода Алиҷон Валихон аз вазифаи муовини раиси суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон озод гардида, раиси суди шаҳри Нораки вилояти Хатлон таъин карда шавад. Салимзода Муҳаммад Давлатбек аз вазифаи раиси суди ноҳияи Сангвор озод гардида, раиси суди ноҳияи Рашт таъин карда шавад. Искандарзода Бахтиёр Мустафо аз вазифаи раиси суди иқтисодии вилояти Хатлон озод гардида, раиси суди ноҳияи Рудакӣ таъин карда шавад. исмоилзода Раҳмоналӣ Анвар аз вазифаи муовини раиси суди иқтисодии вилояти Суғд озод гардида, муовини раиси суди иқтисодии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон
таъин карда шавад. Хоҷазода Фарух Ҳабиб бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти Суғд озод гардида, судяи суди иқтисодии вилояти Хатлон таъин карда шавад. Нурализода Суҳроб Мустафо аз вазифаи судяи суди вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, судяи суди ноҳияи Мазчӯҳи вилояти Суғд таъин карда шавад. Назирзода Нодир Ғайрат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Садирзода Рустам Суҳроб аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон таъин карда шавад. Раҷабзода Муродҷон аз вазифаи муовини раиси суди ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғд озод гардида, судяи суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Сафозода Амридингул аз вазифаи судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Хайруллозода Суҳроб Хайрулло аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғд озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи Ҷабор Расулови вилояти Суғд таъин карда шавад. Айёмзода Одинашоҳ Давлат аз вазифаи судяи суди вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, судяи суди ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон таъин карда шавад. Саидназарзода Содиқ Саидназар аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Наимзода Бахтиёр Раҳмоналӣ судяи суди иқтисодии вилояти Суғд, Қурбонализода Суҳроб Қурбоналӣ судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, Маҳмадҷони Ҳасанзод судяи суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон, Ҷалилзода Саид Асрор Бобохон судяи суди ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон, Ҳабибзода Саид Басир Саидраҳмон судяи суди ноҳияи Ҷалолдини Балхи вилояти Хатлон таъин карда шаванд. Раҳмонзода Икром Раҳмонқул аз вазифаи судяи суди ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон, Нурализода Одил Бобохуҷа аз вазифаи судяи суди иқтисодии шаҳри Душанбе, Сафарзода Маҳинабону Файзулло аз вазифаи раиси суди шаҳри Нораки вилояти Хатлон бо сабаби ба кори дигар гузаштан озод карда шаванд. Акрамзода Ҳамза бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан аз вазифаи судяи суди шаҳри Кулоби вилояти Хатлон озод карда шавад. Шарифзода Саидхоҷа Шарифхоҷа бинобар содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро паст мезанад аз вазифаи судяи суди шаҳри Роғун озод карда шавад. Бобозода Аҳмад Бегалӣ аз вазифаи судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. Фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии назорат дар соҳаи маъриф ва илми назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Назарализода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Назарализода Дилафрӯз Муҳаммад Алӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори агентии назорат дар соҳаи маъриф ва илми назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. Фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини якуми директори агентии назорат дар соҳаи маъриф ва илми назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ализода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ализода Довуд Алӣ муовини якуми директори агентии назорат дар соҳаи маъриф ва илми назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. Фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини директори агентии назорат дар соҳаи маъриф ва илми назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Муқимӣ. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Муқимӣ Дилорон Мумин муовини директори агентии назорат дар соҳаи маъриф ва илми назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. Қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 январи соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ализода Нигина. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ализода Нигина бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 12 январи соли 2026 дар бораи муовини вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ализода Нигина. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ализода Нигина муовини вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон
таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 январи соли 2026 дар бораи муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани қаландар идибек. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад қаландар идибек муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 январи соли 2026 дар бораи муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Бойзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Бойзода Санои Шодӣ муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 январи соли 2026 дар бораи директори муассисаи давлатии Институти илмию таҳқиқотии сайёҳӣ ва соҳибкории муассисаи давлатии Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин намудани Ҳошимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҳошимзода Раъно Ҳошим директори муассисаи давлатии Институти илмию таҳқиқотии сайёҳӣ ва соҳибкории муассисаи давлатии Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон. ҳукматов Мирзошо бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори генералии муассисаи давлатии маҷмӯи меҳмонхонаҳои дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон. Шарифзода Фарангиз Шариф бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори Маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон. ҷамшедзода Комрон Ҷамшед муовини якуми директори Маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон. Абдуллозода Парвиз Саъдулло муовини директори Маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон. Назирзода Некрӯз Савзалӣ директори генералии муассисаи давлатии маҷмӯи меҳмонхонаҳои дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 12 январи соли 2026. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ ҷаласаи васеъ бо иштироки хизматчиёни давлатӣ ва фаъолони ноҳия оид ба шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Маҷлиси олии кишвар ки санаи 16 декабри соли 2025 доир шуд баргузор гардид. дар ҷаласаи навбатии хизматчиёни давлатӣ ва фаъолони ноҳияи Фирдавсӣ ки оид ба шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Маҷлиси олии кишвар роҳандозӣ гардид, номзади илмҳои сиёсӣ, директори муассисаи давлатии китобхонаи марказонидашудаи шаҳрӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ, намояндагони Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарият ва фаъолони ноҳия иштирок ва суханронӣ намуданд. баромадкунандагон дар маърузаҳои хеш пейромони муҳимияту мубрамияти паёми президенти кишвар ибрози андеша карданд. таъкид гардид ки пешвои миллат дар паёми навбатиашон ба аъзои Маҷлиси миллӣ ва вакилони маҷлиси намояндагон муроҷиат карда ҳамаи онҳоро даъват намуданд ки минбаъд низ якҷоя кору фаъолият намуда кишвари худро ободу зебо созем, сатҳу сифати зиндагии халқамонро баланд бардорем ва обрӯи ватани азизи худ Тоҷикистони соҳибистиқлолро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам таҳкиму тақвият бахшем. дар идома ҳозирин қайд намуданд ки президенти кишвар баҳри боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолии кишвар аз 1 сентябри соли 2026 маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, дигар ташкилотҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ва буҷетӣ, инчунин стипендияҳоро зиёд карданд ки ин ҳам бошад ба рушду пешрафти соҳаҳои мухталифи кишвар заминаи мусоид мегузорад. дар идома дигар иштирокдорон низ зимни маърузаҳояшон зикр намуданд ки паём яке аз беҳтарин дастурҳои роҳнамусоз дар ободкорию созандагиҳои Тоҷикистони азиз мебошад. дар ҳақиқат паёме ки пешниҳод гардид, дар он ягон соҳа аз мадди назари пешвои миллат дур намонда, чун анъана дар ин раванд таҳлилҳои ҳаққонӣ
мақоми меҳварӣ доштанд. маврид ба зикр аст ки паёми сарвари давлат ифодакунандаи возеҳи рушди соҳамҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ, илмию фарҳангӣ ва сиёсати дохилию хориҷии кишвар мебошад, зеро тамоми барномаҳои кории ҳама ниҳодҳои давлатӣ тавассути ҳамин санад баррасӣ мешаванд. аз ин рӯ баррасӣ намудани нуктаҳои рисолати президенти мамлакат дар ниҳодҳои давлатӣ ва ҷамъиятӣ бояд ба ҳайси амри маъмулӣ амалӣ гардад. дар идома ишодорон бобати дигар паҳлӯҳои паёми сарвари давлат ба ҳозирин маъруза карданд. дар доираи нақша чорабиниҳои вазорати мудофиа ва ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 дар машқгоҳи саҳроии Фахробод бо ҷалби ҳайати роҳбарию фармондеҳии вазорати мудофиаи мамлакат, навъҳои қушуни артиши миллӣ, қисмҳои ҳарбӣ, тобеи онҳо ва дигар ҷузъутоми алоҳидаи низомӣ ҷамъомади дурӯзаи таълимии методӣ баргузор гардид. ҷамъомади мазкур аз соли 2000 инҷониб дар вазорати мудофиаи кишвар ҳамасола дар ду давра ташкилу гузаронда шуда, ҳадаф аз он такмили донишу таҷриба ва омодагии ҳамаҷониба дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ мебошад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши таҳия намудаи ҳамкасбонамон аз раёсати иттилоот ва робита бо ҷомеаи вазорати мудофиа. дар асоси нақшаи маҷмӯи ягонаи вазорати мудофиа барои соли 2026 бо ҷалби ҳайати роҳбарикунандаи ин сохтори низомии кишвар ҷамъомади дурӯзаи таълимӣ методӣ роҳандозӣ карда шуд. ضمن برگزاری روز اول جمعیت در تالار اساسی وزارت مدافعه نقشه و موضوع و مسئله های به جمعیت پیش بینی گردیده فهمانیده شده. جهت اشتراک فعالانه و عملی نمودن راه و اصول های نو در فعالیت روزمره کاری، اشتراکچیان با دستور و سفارش های مشخص وظیفه گذاری کرده شدند. وابسته به وضع نااستوار و خیلی هم حساس منطقه و جهان، مسئله های مربوط به وضع حربی سیاسی در جهان امروزه مورد تحلیل و آموزش قرار گرفته. از هر یک مسئول جز و تام قسم و واحدهای حربی و دیگر ساختارهای زیرتابع طلب کرده شد که چون هر وقت دیگر با مسئولیت بوده بهر اجرای وظیفه های بر عهده داشته خود آمادگی دائمی داشته باشند. روزی دویمی جمعیت در پایگاه تعلیمی مشقگاه صحرایی فخرآباد گارنیزون ختلان ادامه یافت. در میدان سفارایی قسم حربی از نظرگذرانی اشتراکچیان جمعیت، رساندن نقشه مشغولیت‌ها و تقسیمات به نقطه‌های تعلیمی از جانب مسئولین وابسته گردیده گذرانیده شد. در جمعیت امروزه تعلیمی متدی هیئت راهبری کننده وزارت مدافعه از تکنیک معاصری که در قواهای مسلح هستند شناسایی پیدا میکنند. اینچنین در مشغولیت‌های عملیاتی تاکتیکای نوی پیشبرد عملیات‌های جنگی شناس کرده میشوند. سپس هیئت اشتراکچیان جمعیت با گروه‌ها جدا شده در سیمخانه‌های تعلیمی از روی فن‌های تیاری عملیاتی و سفربری، آمادگی جسمانی، کسبی وظیفوی، تیاری جمعیتی دولتی و دیگر فن‌های تعلیمی با آموزش مشغولیت‌ها جلب گردیدند. ورزش و آمادگی جسمانی از مشغولیت‌های همیشگی افسران و سربازان قوه‌های مسلح محسوب می‌یابد. ضمن برگزاری جمعیت تعلیمی متدی نوبتی از هیئت راهبری و دیگر اشتراکچیان جمعیت با نظرداشت سن و سال و از روی معیارهای ورزشی سنجش قبول کرده شد. جمعیت مذکور با ما امکان می‌دهد که ما دانش ملکه خود را بازم بهتر گردانده برای محافظت حفظ وطن هم وقت آماده باشیم. در قسمت دیگر مشغولیت گروه‌های جلب گردیده بعد گذشتن از دستورالعمل‌ها و رعایت قاعده‌های بخطری با استفاده از نوع‌های مختلف سلاح جنگی تیرپرانی سنجشی انجام دادند. مشق‌های مذکور در شکل و اصول‌های گوناگون استفاده سلاح جنگی و تیرپرانی مقرر گردیده اشتراکچیان شرط‌های ضروری را با موفقیت اجرا نمودند. مورد ذکر است که مشغولیت‌های عملی تیرپرانی میان افسران و سربازان با رعایت طلبات‌های حتمی منتظم تشکیل و راه‌اندازی کرده می‌شود. همساله در دو موسم با اشتراک هیئت راهبری کننده وزارت جمعیت‌های متدی تعلیمی برگزار می‌شود. این نوبت مقصدی در سطح بلند برگزار شدن جمعیت مذکور مشقگاه تعلیمی فخرآباد گارنیزون ختلان انتخاب شده است. برگزاری پیوسته این گونه مشغولیت‌ها در سمت بلند گردیدن مهارت و ملکه جنگی خدمتچیان حربی، آماده‌باشی دائمی آنها و تحکیم یافتن اقتدار مدافعی کشور مساعدت می‌نماید.
илова бар ин ҳайати роҳбарӣ дар ҷамъомад иштирок дошта бо тарзи усулҳои идоракунӣ ва истифодаи дастгоҳҳои парвозкунандаи бесарнишин шинос шуданд. қисмати ҷамъбастии машғулиятҳо бо баррасии як қатор масъалаҳои муҳими соҳавӣ ва ҳамзамон фаъолияти бевоситаи ҳайати иштирокчиён аз ҷониби роҳбарияти вазорати мудофиа таҳлилу натиҷагирӣ карда шуд. бояд қайд намуд ки бо мақсади баланд бардоштани сатҳи омодабошии ҷангӣ, малакаи касбӣ ва роҳану ҷисман обутоб ёфтани афсарону сарбозони қисму воҳидҳои вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста чунин чорабиниҳои низомӣ дар сатҳи баланди касбӣ ташкилу гузаронида мешавад. ҳамасол аз ҷониби роҳбарияти ҳукуматии мамлакат бобати ҳавасмандгардонии толибилмон дар ҷараёни баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ навгониҳо ворид мешавад ки ин шавқу рағбати хонандагон ва дӯстдорони илмро ба омӯзиш бештар менамояд. дар ин замина дар гимназияи рақами 74 ноҳияи Фирдавсӣ бо иштироки масъулин машварати омӯзиши оид ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст ва илм фуруғи маърифат баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо. дар чорабинии масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ, шуъбаи маорифи ноҳия, устодону омӯзгорони литсею, гимназия ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳияи Фирдавсӣ иштирок доштанд. дар ҷараёни машварат ба иштирокчиён аз ҷониби омӯзгорони собиқадору дорои таҷрибаи бои педагогӣ мавзӯъҳо пешниҳод гардида, маърузаҳо бо истифода аз технологияи муосир ба роҳ монда шуд. гуфта шуд ки ҷиҳати боз ҳам такмил ва таҳким бахшидани раванди баргузории озмун ва ҳавасмандсозии бештари иштирокчиён соли 2026 ба низомномаи озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст тағйирот ворид гардида, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидои касбӣ аз ду гурӯҳ ба се гурӯҳи синусолӣ ҷудо карда шуданд. ҳамин тавр соли ҷории озмун дар байни хонандагони синфҳои ибтидоии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ синфҳои 1-4, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ синфҳои 5-8 ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ синфҳои 9-11 ва ибтидоии касбӣ баргузор гардид. мақсади асосии ин семинари омӯзишӣ аст. пеш аз ҳама мо ба иштирокчиёни даври соли 2025 озмунҳои ин фуруғи маърифат ва фуруғи субҳи доноии китоб ҳастад ки дар он ҷо аз камбудиҳои муваффақиятҳо холӣ набуданд. оиди онҳо ба хонандагон, омӯзгорон ва шаҳрвандону дигар кормандоне ки дар ин озмунҳо иштирокчӣ ҳастанд суҳбатҳо гузарондем ва камбудиҳою муваффақиятҳои онҳоро таҳлил карда баромадем. муайян карда шуд ки сол аз сол хонандагоне ки дар озмунҳои ин фуруғи маърифат ва фуруғи субҳи доноӣ иштирок мекунанд аз даври ноҳиявӣ сар карда то даври шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва литсеи гимназияҳо дар озмунҳо сазоварҳои ҷойҳои ифтихорӣ гаштаанд. соли 2026 низ озмуни ҷумҳуриявии ин фуруғи маърифат дар доираи татбиқи ҳадафҳои 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бо мақсади таҳкими тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасии боз ҳам бештар пайдо кардан ба техникаву технологияи муосир, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, рушди рақамикунонӣ ва истифодаи дурусти зеҳни сунъӣ, пайванди илм бо истеҳсолот, ҷалби хонандагону донишҷӯён ва дигар қишмҳои ҷомеа ба омӯзиши ҳамаҷонибаи илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо баргузор мегардад. ҳамчунин санҷиши дониши иштирокчиёни даври чоруми озмун аввалан ба воситаи маркази миллии тестӣ ва баъдан дар назди ҳайати ҳакамон сурат гирифта василаҳои муайян намудани ғолибон тақвият бахшида шуданд. дар идомаи корҳои ободонию ниҳолшинонӣ роҳбарият ва кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дар кӯчаи Зебунисо ва хиёбони Рӯдакии ноҳия ниҳолони гуногуни зебдиҳандаро шинониданд. яке аз амалҳои ободонию созандагӣ дар ҳудуди пойтахт ин шинонидани ниҳолу дарахтони сояафкану зебдиҳанда ва гулу бутаҳои ороишӣ мебошад. инак таи чандест ки дар кӯчаву хиёбонҳои ноҳияи Шоҳмансур маъракаи ободонию созандагӣ ва ниҳолшинонӣ ҷараён дорад. чунин маъракаи ниҳолшинонӣ дар кӯчаи Зебунисои ноҳия бо иштироки роҳбарият ва кормандони ноҳияи Шоҳмансур
гузаронида шуд. дар ин рӯз дар атрофи роҳи кӯчаи мазкур ҳозирин дарахтони ороишу зебдиҳандаи навъи бирючинаро бо як дизайни зебо шинониданд. бояд гуфт ки ин амали ободонӣ бо мақсади таъмини муҳити беҳтари зист ва фазои мусоидаи экологӣ дар ин макон ташкил карда шуда, дар раванди корҳои ниҳолшунонӣ ҳамзамон ба навъу намуд ва хусусиятҳои ба иқлими мо тобоварии ниҳол таваҷҷӯҳ карда шуд, то ки оянда сабзиши онҳо таъмин гардад. баҳри амалӣ намудани ташаббуси иқдомҳои созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои сарсабзу хуррамгардонии ҳар як гӯшаи пойтахти азизамон шаҳри Душанбе ва дастури раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати шинонидани дарахтони ҳамешасабз, гулҳои мавсимӣ ва ба шакл дарурии гулу дарахтон корҳои созандагӣ бо маром ҷараён дорад. гуфтам ба маврид аст ки маъракаи ниҳолшунонии мазкур ҷиҳати дар сатҳи баланд таҷдид намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри сабзу хуррам нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳои пойтахт ба роҳ монда шудааст. ҳамзамон дар ин рӯз дар хиёбони Рӯдакӣ ва кӯчаи Бухоро низ бо иштироки роҳбарият ва кормандони ноҳияи Шомансур наздик ба 30 бех дарахтони магнолия шинонида шуд. зимни шинонидани ин ниҳолони ороишӣ гуфта шуд ки баҳри эълон гаштани соли 2026 соли ободонию созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносию худогоҳии миллӣ бояд ҳар як сокини ноҳия дар ободонию сабзкорӣ саҳми арзанда ва намоён гузорад ва барои беҳтар гардонидани вазъи экологӣ, пешгирии эрозияи замин ва баланд бардоштани ҳусни зебоии ноҳия саҳмгузор бошанд. шинонидани ниҳолони ороишиву сояафкан ва ҳамешасабз барои ободу зебо ва сарсабзу хуррам гардидани ин қисмати шаҳр заминаи мусоид фароҳам менамояд. бо инобати ин масъулини ноҳияи Шомансур тасмим гирифтанд ки барои нигоҳубини минбаъдаи ин мавзеъҳо низ саҳм гузоранд. корҳои ободонӣ хоса ниҳолшунонӣ бо мусоидати сохторҳои марбутаи ноҳиявӣ дар дигар қисматҳои ҳудуди ноҳия ҳам ташкил гардидааст. 12 январ дар меҳмонхонаи Румии шаҳри Душанбе маросими қуръакашии марҳилаи пешакии рол ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2026 дар минтақаи Душанбе баргузор шуд. мусобиқаи анъанавии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон пеш аз оғози мавсим дар ду марҳила баргузор мешавад: пешакӣ ва ниҳоӣ. дар марҳилаи аввал дастаҳо ба 3 минтақа тақсим мешаванд: Душанбе, Суғд ва Хатлон. мусобиқа дар Душанбе 23 январ оғоз мегардад ва 10 даста дар он ширкат мекунанд. дар қуръакашӣ дастаҳо ба ду гурӯҳ тақсим шуданд. 4 дастаи беҳтарин аз минтақаи Душанбе ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2026 роҳ меёбанд. яке аз бозигарони бо таҷрибаи Истиқлол ва капитани тими миллии Тоҷикистон Аҳтам Назаров фаъолияти бозигарии худро дар дастаи пойтахт ба итмом расонд. пас аз солҳои тӯлонӣ бозӣ кардан, Аҳтам Назаров фаъолияти худро дар ҳайати қаҳрамони бисёркаратаи Тоҷикистон ба итмом расонд. ҳамчун бозигари озод, ин муҳофизатгар фаъолияти бозигарии худро дар дастаи дигар идома хоҳад дод. тамошобинони арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. хайр саломат бошед.